мегирад ва ба интихоботи президентӣ омода мешавад. Як гурӯҳи маълулон мегӯянд ба овоздиҳӣ намераванд. 4 раиси ҷумҳурӣ васт шуд ва ба маълулон ягон дастгирӣ нест. барои ҳамин тасмим гирифтам ки ба ҳеҷ кас овоз надиҳам. марг дар ғариби ҳунарманди шинохтаи тоҷик ба аёдати фарзандон ба Чеченистон рафт, аммо аз он ҷо тобуташро ба ватан оварданд. Морда мондем. баъди мор рӯзи чоршанбе вай каса гирифта ба ватанамон баргаштем. бар асари таркиши мошини ҳомили 10 тонна газ дар ноҳияи Варзо бино як осоишгоҳи кӯдакона осеби ҷиддӣ дидааст. ин ҳодиса соати 12 шаби гузашта дар минтақаи ҳушёрӣ рух додааст. мақомот 39 кӯдакро аз осоишгоҳ ба ҷои дигар интиқол доданд. ба гуфтаи масъулон чархи яке аз мошинҳо оташ гирифта аланга ба бушкаи 10 тоннаи гази мошини ҳомили маводи сӯхт печида таркиш шудааст. гузориши муфассал дар ин бора ба зудӣ дар сомонаи мо cw.ozodi.org нашр мешавад. додгоҳи ҳарбии Тоҷикистон як ҷавони 26 соларо ба хотири сарпечӣ аз хидмати ҳарбӣ барои 6 моҳ ба зиндон фиристод. мақомот мегӯянд Фарҳод Назаров тирамоҳи соли гузашта аз саҳни бинои комиссарияти ҳарбӣ ба Русия фирор кард. Фарҳодро моҳи гузашта аз Русия ба Тоҷикистон истирдод намуданд. худи Фарҳод дар як суҳбаташ ба Радиои Озодӣ гуфта буд ки ӯ аз артиш фирор накарда, балки худ қурбони абла ва ҷалби маҷбурӣ ба артиш шудааст. Фарҳод Назаров яке аз 100 ҷавони сокини вилояти Хатлон аст ки барои фирор аз хизмат муттаҳам мешаванд. ба гуфтаи комиссарияти ҳарбӣ ҳамаи онҳо дар ҷустуҷӯ қарор доранд. шуруъ аз фардо барномаҳои радиоии бахши тоҷикӣ Радиои Озодӣ бидуни танаффус ва 24 соат дар шабона рӯз пахш мешавад. хабарҳои охирин аз таҳволоти Тоҷикистону ҷаҳонро шумо метавонед тариқи вебсайти мо cw.ozodi.org гӯш кунед. аммо ҳоло барномаро бо гузоришҳои дигар идома медиҳем. имрӯз Қирғизистон рӯзи истиқлолияташро таҷлил мекунад. ин сана имсол дар шароити омодагӣ ба интихоботи президентӣ ҷашн гирифта мешавад. сокинони Қирғизистон рӯзи 15 октябр пои сандуқҳои рай мераванд ва ба номзади дилхоҳашон овоз медиҳанд. вале аз ҳоло як гурӯҳи аз қишри осебпазири кишвар ки нуқси ҷисмонӣ доранд интихоботро бойкот карданд. Мумин Аҳмадӣ мавзӯъро идома медиҳад. рустам 2 сол боз таксӣ меронад, аммо бештари муштариёнаш ҳатто пай намебаранд ки пойҳои сунъӣ дорад. ман ба ҳеҷ кас намегӯям ки маълул ҳастам. ҳатто мошинам нишонии махсус надорад. баъзе муштариён агар бифаҳманд мепурсанд ки агар маъюбӣ чӣ гуна таксӣ меронӣ. рустам интихоботи президентиро бойкот эълон кард. мантиқи ӯ ин аст ки ҳеҷ яке аз номзадон дар бораи мушкилоти афроди дорои нуқси ҷисмонӣ дошта ишора ҳам накарданд. аз ин хотир рафтан ба интихобот маънӣ надорад. 4 раиси ҷумҳурӣ васт шуд ва ба маълулон ягон дастгирӣ нест. моро ба кор қабул намекунанд. барои ҳамин тасмим гирифтам ки ба ҳеҷ кас овоз надиҳам. ин тасмимашро рустам дар шабакаи иҷтимоии фейсбук низ навишт ба умеде ки эътирозашро ҳазорҳо нафар маълулон ва дигарон ҳимоят хоҳанд кард. аммо ҳоло ҳамраҳии худро танҳо ҳамтоёнаш аз матбаае ки дар он ҷо ба афроди маълул касбҳои мухталиф меомӯзанд баён намуданд. ман ба интихобот намеравам, чунки сиёсатмадорон ҳамеша ваъдаҳои зиёд медиҳанд, вале иҷро намекунанд. Почему я должна голосовать за того человека, за тех людей, которые... барои чӣ мо бояд ба номзадҳои рай бидиҳем ки танҳо барои худ кор мекунанд, вале аз ҳаққи табақаи осебпазир, яъне мо дифоъ намекунанд. алия мегӯяд тарзи бархурд бо афроди маълул дар кишварҳои рушдкарда ва Қирғизистон мисли замину ҳавост. ӯ ин фарқиятро ба ҳангоми зиндагӣ дар амрико эҳсос кард. барои чӣ дар дигар кишварҳо ҳама одамон баробаранд, вале дар кишвари мо не? чаро мо бояд овоз бидиҳем? овоз надиҳед. корзори пеш аз интихоботӣ дар Қирғизистон баъди 2 ҳафта шурӯъ мешавад. номзадон ҳанӯз фурсат доранд ки дар барномаҳояшон банди марбут ба мушкилоти маълулонро ворид созанд. вале рустам ва ҳамфикронаш аз тасмими худ даст кашиданӣ нестанд. аз Қирғизистон ба Ӯзбекистон рӯ меорем ки фарду сокинонаш барои аввалин бор мустақилияти кишварро бе ҳузури Ислом Каримов, президенти собиқ ва зери раҳбарии Шавкат Мирзиёев истиқбол мегиранд. ҳамкорам Сироҷдини Ислом аз бахши ӯзбекии Радиои Озодӣ дар суҳбат бо мо аз кори яксолаи президенти кунунии Ӯзбекистон натиҷагирӣ кард. ташаккур ки барои суҳбат розӣ шудед. хуб бигӯед ки дар як соли фаъолияти Шавкат Мирзиёев чӣ корҳои назаррасро анҷом дод ва чӣ чизеро фавқулода тағйир дод?
در یک سال گذشته شوکت میرزیویف تقریبا 700 فرمان و قراردادها را امضا کرد و این همه اینها به مسائل اجتماعی، اقتصادی، فرهنگی و حتی سیاسی ربط دارد. او یک عملیات گسترده را آغاز کرد علیه فساد اداری. حکومت امروز به نیازها و سوالهای مردم عادی جواب میدهد. مطبوعات نسبتاً آزادتر شد. امروز میتونید در شبکه‌های اجتماعی، در وبسایت‌هایی که در ازبکستان نشر می‌شود مقاله های خیلی پر از انتقاد را بینید. حتی وزیرا با وبسایت‌ها صحبت‌ها را انجام می‌دهند. برنامه‌های تلویزیونی، اینترویوهای طولانی را مثلا ما میتونیم بخوانیم امروز که این در زمان اسلام کریم حتی تصور کردنش امکان ناپذیر بود. خب در رابطه با مناسبت ازبکستان و تاجیکستان ما دیدیم که هر دو طرف سعی دارند که به همدیگر نزدیک شوند و فکر میکنید این روند ادامه خواهد کرد یا باز نگاه شما بعضی مخالفت‌ها مثل ساختمان نیروگاهی راغون میتواند برای نزدیک شوی دو کشور مانع ایجاد کند؟ سیاست حکومت کنونی ازبکستان از سیاست اسلام کریم فرق میکند. بار اول حکومت ازبکستان اعتراف کرد که آنها به ساختمان راغون ممانعت ندارند ولی با شرط‌های خودشان. کدام شرط‌ها ما نمیدانیم. به هر حال به نظر من این ربط دارد به آب، یعنی تامین کردن زمین‌های مثلا کشاورزی ازبکستان. اما در مسئله ساده کردن نظام روابط میان دو کشور چی است؟ فکر میکنید چنین امکانیت وجود دارد یا نه؟ البته وجود دارد ولی حکومت ازبکستان به این مسئله خیلی احتیاطکارانه نزدیک می شود. یک چند سبب دارد. این اولش این که مسائل ترانزیت مواد مخدر، دومش گروه های افراطگرا تندروی اسلامی گویا مثلا امکان دارد از طریق افغانستان تاجیکستان به قلمروی ازبکستان بیاید و البته این هنوزم معین نیست. مثلا اگر مسئله راغون با خوبی حل شود البته مسئله ویزا نیز حل می شود ولی اول ماینگذاری ها مثلا ماین ها رو باید تازه کنند، بعدا رفت و آمدی بین مثلا دو کشور را براه مانند، ترانزیت را حل کنند، نقلیات را باید حل کنند، بعدا به نظر من مسئله روابط ویزا حل می شود. شکل کامل این صحبت در آزادی ویدیو یوتیوب و وبسایت ما www.azadi.org گذاشته شده است. رو می‌آوریم به موضوعهای دیگر. در آمریکا تعداد قربانیان فوتیده در پی طوفان هاروی به 31 نفر رسید. بر اثر آبخیزی کارخانه کیمیاوی شرکت یکم در هیوستن میتواند منفجر شود. سطح بلند آب و نبود نیروی برق شانس پیشگیری از ترکیش را به نیستی آورده است. ساکنانی که در دایره 1.5 کیلومتر از کارخانه زندگی میکنند به جای امن پوچ داده میشوند. هاروی شدیدترین طوفان 12 سال اخیر در قلمرو آمریکا نامبر می شود. تا حال بیش از 30,000 نفر به جای امن انتقال یافتند. خسارات مالی طوفان میلیاردها دلار گفته می شود. هواشناسان هاروی را با طوفان کاترین برابر می کنند که سال 2005 در اورلیان 9800 نفر را کشته بر جای گذاشت. برمیگردیم به تاجیکستان. یک هنرمند سابقه دار و شناخته تاجیکستان که برای آوردن فرزندانش به چچنستان رفته بود تابوتش را به وطن فرستادند. نجمیدین سفروف که در گذشته همراه با چندی از هنرمندان معروف وقت در یک صحنه آوازخوانی کرده است در صدمه جان باخت. امردین اولیموف با جزئیات بیشتر. منزل زیست نجمیدین سفروف در گذر پختاوباد ترسانزاده غمخانه است. آوازخوانی شناخته در یک صدمه نقلیاتی در شهر گروزنی به هلاکت رسید.
ҳодиса рӯзи 18 август як рӯз пеш аз бозгаштӣ ӯ ба ватан рух додааст. ҷасади Наҷмиддин Сафаровро бо қатора оварданд ва наздиконаш ӯро ба хок супурданд. мехонданд, халқда баромад мекарданд, халқа хурсанд мекарданд. аз ҳунару истеъдоди ӯ ҳоло чанд акси ҷавонияш дарак медиҳад. Наҷмиддин Сафаров яке аз овозхонҳои пуртарафдор буд, ки ҳамроҳ бо дастаи ҳунармандони маъруф Ҷурабек Муродов, Мастона Эргаш ва Нигина Рауфова ҳунарнамоӣ кардааст. Румиву Ҳофизу Бедилро бештар месароид. наздикони тоҷидин мегӯянд ӯ 3 моҳ қабл ба шаҳри Грозный ба назди фарзандон рафта буд. пойтахти Чеченистон макони кору зиндагии 10 узви хонаводаи овозхони номдор буд, ки бо корҳои сохтмон рӯз мегузаронданд. ният дошт, ки ҳамроҳи фарзанду набираҳояш рӯзи шанбе 19 август ба хона баргардад, вале насибаш нашуд. ҳангоми берун шудан аз фурӯшгоҳе мошини газел дар роҳ ӯро зад ва Наҷмиддин Сафаров дар ҷои ҳодиса ҷон дод. ронандара гирифтан бурдан ҳадел. баъд аз ин мо дигар ронанда надидем. ба он каса гирифтем овардем Чечения, моргда мондем. баъди морг рӯзи чоршанбе вай каса гирифта ба ватанамо баргаштем. кам касе дар бораи гузаштаҳои Наҷмиддин Сафаров хабар доранд. ба нақли фарзандон бобоҳои падар аслан аз Афғонистон мебошанд. падар модарамон ҳамин сурхандариё гузаштагӣ, баъди вай ҳамунҷода зиндагӣ мекарданд. баъд аз вай ино ҷавон будагӣ гузашта ҳамин тарафи Тоҷикистон омада ҳазрати Мавлонуда бо модарам вохӯрӣ карда ҳаминҷода хонадор шуда зиндагӣ ба сар мебурданд. Садриддин Турсунов, сардори қасри фарҳанги ноҳияи Турсунзода мегӯяд, Наҷмиддинро садои гирову қавлияш маъруф карда буд. ҳамин рӯзи дар дастон шеър буду мехонданд. ин рӯзи консерт набуд, ки масалан вай кас як суруди нахонад. ҳамин аудитория ба нигоҳ карда суруд хондан мегирифтанд. аз ин овозхон 6 фарзанд ва 50 набира боқӣ мондааст. бархе ватанро тарк карданд, бархе дар зодгоҳи падар монданд. дар ин бахши барнома бо кӯмаки ҳамкорамон Бароди Юсуфӣ ба сайри харбуза меравем. навои гуногуни ин полезӣ дар шаҳри Душанбе ба харидорон пешниҳод гардид. рӯзҳои 30 ва 31 август дар 4 минтақаи шаҳри Душанбе иди асал ва сайри харбуза садҳо харидор ва кишоварзонро ба ҳам ҷамъ овард. тамоми кишоварзони ҷумҳурӣ аз тамоми ноҳияҳои вилоятҳо дар ин ҷашни бузург иштирок карданд ва ба миқдори зиёда аз 175 тонна маҳсулотҳои харбузаву тарбуз ва наздики 100 тонна асал пешкаши харидорони шаҳри Душанбе гардонида шуд. ин чорабинӣ ки зоҳиран ба идҳои муҳиме дар Тоҷикистон табдил шудааст, таи чанд соли ахир ҳамасола дар тамоми шаҳру навоҳии кишвар ҷашн гирифта мешавад. сокинону меҳмонони пойтахт бештар ба харбуза таваҷҷӯҳ доштанд ва онро харидорӣ мекарданд. аксари харидорон мегӯянд нархи харбуза нисбат ба бозор фарқ мекунад. нархҳо ҳама дастрас. мана чӣ хеле шумо мебинед 4 харбузаро дар 20 сомон гирифтем. ангур 3 килош 10 сом. мақсад нархҳо дастрас барои ид. масъулин мегӯянд дар ин чорабинӣ маҳсули заҳмати кишоварзони вилояти Хатлон ва Суғд пешкаши харидорон гардида, маҳсулоти пешниҳод гардида аз 20 то 30% нисбат ба бозор арзонтар будааст. ва вазорати дифои амрико рӯзи чоршанбеи 30 август гуфт, ки шумораи нерӯҳои ин кишвар дар Афғонистон ҳудуди 11 000 нафарро ташкил медиҳад. ба гузориши хабаргузории Reuters, ин дар ҳолест, ки Пентагон пештар гуфта буд ҳудуди 8400 сарбози амрикоӣ дар Афғонистон ҳузур доранд. با امید خبر خوب برنامه را امروز را انجام میدیم. اخبار ویدیوهای بیشتر در سامانه azadi.tj، صفحه ویژه ما در شبکه‌های اجتماعی و آزادی ویدیو یوتیوب قابل دریافت است. تشکر که امروز هم ما را همراهی کردید و تا ملاقات فردا. خدا نگهدار هر یک شما.